напоят касеки ушиқа респект вайда кивай хаста ранги мази Я просто похлопаю. Йоу Шамшер Мали бара ба нагадига Ты шикасти дила рахти ай барима на есодана رفتی مالی برا که نیتی تو بودایسم ای همه حقیقتا کسی تو را برود میگم مرا میگن اومد تو دانم میگه بادا باری و ایستودن напоят касеки ушиқа респект вайда кивай хаста ранги мазирум ига пои гуфтеста ми ҳама ҳақиқата ишқ месӯзона садодами ба қуввата рафти мали бира дига наё ба назди ман Бардорам ассалому алайкум, хуш омадем ба канали Семи Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Мумкин бисёриё да интереса набоша барое ки аллакай худшон медонанд ва касе ки агар надонаву да интерес небоша ки чӣ ба садои шайтон неву аниқтараш ин одам даҷҷоли замонавие. Агар ки интерес небоша бо мо монен ҳамаша мефаҳмед. ва бардоро пеша видеоро сар кардан як канала мехоҳам да шумо тавсия кунам. Ссилкаи канал дар описанияи видео ва дар подсказкаи видео ҳастай. Бодороем подписатсия кунед, дастгирӣ кунед ва айнои мо салом расонед. منتها اگر یک فردی واقعا در یک حالتی قرار گرفته باشه و در یک موقعیتی باشد که بین دو گناه مجبور هست یکی انتخاب بکند یا مرتکب به زنا بشود یا اینکه مرتکب به خودارضایی بشود ва бародаро касе ки мухлиси ҷангвар бозингароe ва мехоҳад ки дар бои ӯ сумкор кунад барои корам кардан ссилка дар комментария закрепичтагиам метавонем бигзарен регистратсия кунем ва ба промокод метавонем бонус ба даст биёрем. яъне ки бонуса шумо метавонем бозӣ кунед бо дару бурд кунед. бале дар бораи садои шайтон бисёр мешавад ки видео кунӣ но ман фикр мекунам ки смисл надора. барои чиз? барое ки медоре просто комментарие ки успед накарда удалит куна мехонӣ ҳамуш пасандаи сюжете ки мекуна медоре комментарияша мехонӣ уже ҳамуш пасандаи яъне ки комментариё чиро мефаҳмонанд ки халқ уже медонад ки ёдам кие. не ки мешавам хе ҳолате ки маҷбур мешавӣ ида гап занӣ барое ки ихе одамо то чанде ки ихе бечӣ монанд уже боло рафтан мегиранд. агар ки ҳамун видеои кардаги ман намебуд имрӯз и одам мегуфт ои тоорати мара хӯрдан ҷоизае. агар ки тоорат бикунам ба он шарти яъне ки агар ҳам хе рафтан гира и одам бо хестан мегира бо чӣ корое ки накунад. ира чӣ тасдиқ мекунад ки вақте ки ман якум видеоро кардам барои ира нишон додан ки кияй баъд ями видеои баромад гуфта буд ки ман дига дар бораи мавзӯъҳои видеои исломӣ гап намезанам, видео намекунам. бисёриё мумкин ин корро бидонанд. як чанд муддат видеои дунявӣ ахборо ҳам хе чизо мекард ва гашта бо ҳамин соҳара қапид. яъне ки фикр кард ки ҳаёти одамо меброяд. но дар ҷаи Семи Шарипов ҳастем ва савол дар ҷа меояд ки пас гап занагане ки чӣ ба и одам аида фахриддин хубай одаме ки қадар ба гуфти худаш даштном мекунад این بدرفتاری دشنام دادن ظلم کردن تهمت کردن تا ابد نیست. روز از روزها در یک بلا گرفتارت میکنه. نه و چی با که آدم صدای شیطان نیست دجالی زمانویه. برای آن برادرها فخرالدین عیدا سازه کی خیلی کی میگه فخرالدین رنگی تکبر نیست. ولی ما پشتی فخرالدین نمیگیرم. بیاین تصور میکنه فخرالدین نه Майк Тайсон, допустим, мемонем, чтобы ки нагем ки шумо то пуштгирӣ кестем, пуштгирӣ не до одама як хел мемонем, просто тасаввур кунем. Майк Тайсон такаббурӣ надорад. Вақти ҳамун коре ки байни мо шидаги буд, дар ҳамун вақт ай пушти садои шайтон, ну то есть ай пушти ҳамин одам даҷҷол, мада алоқа биромад Ҳақ ТВ, бародари Тоҷик, Барада Тиҷӣ ва бисёр одамо. Ва чӣ ба мада алоқа биромадан? Ҳозир шумода мумкин интерес небошад. ай пушти садои умед, яъне ки садои умеда то садои шайтона ӯ
пуштибонӣ кардан ва ай пушти как защита его баромадан. Бародари тоҷик ҳатто моро дашномам кардагиай. Тогда фарқш байни иву учи фарқ ҳамеае ки садои шайтон шахсан мара западло дашном кардагиай. Яъне ки ай модар. манам қати ҳамиёю маам як сиёча сарвайрон одамам. Бародари тоҷикам мисол шумо медонед ки забонаш чӣ хеле но чени и хел нокказӣ кардаги нестай ба чени. барое ки агар вақте ки ай пушти ҳами баромад мора бародарои мора мисол танқид мекард ки шумо хеле видео мекунед ӯ хеле видео мекунед просто защита ҳами одам да. Но вақте ки фаҳмид ки одам кияй баромад бахшиш пурсид айму ки ҳамон вақт ма дар фитнаи ҳами даҷҷол афтидаму ман хеле кор кардам бахшиш. ин кора бародари тоҷик кардаг. бародар тиҷӣ меброя. бародар тиҷӣ гуфт ки ма хай бародар тиҷӣ ҳо аюда одами калонай и аюда майда но ихе фикр кунем бояд ки бародар да фитнаи гирифтор нашава. но и даҷҷолай возможно ай гирифтор шудан да бояд хеле одами чӣ боши ки гирифтор нашавад. ва ҳамон вақт бародар гуфт ки ман просто заштаам да биромадам мисол зид шидам барои чӣ ки и фақат сиёҳ мекарда. вақте ки ягон проблема мешидаиша тарафи худаш одам ҷамъ кунаву против ӯ одамо бихеза ҳамон одаме ки қатиш муноқиша дорад дар дигаҳо сиёҳ мекарда ай тани во ҳар гап мегуфтам масалан трае хе гуфтану хе гуфтан ҳамон одаморо против мекарда. бародар тиҷӣ ҳам мефаҳма ки кай ям противи ӯ мешава уже. ҳақ тв ки чандин видео кардагӣ буд чандин абрашами мада дар чизон нависондагӣ буд инстаграмда ман дидам ки уже смисл надора ӯ всёравно тарафи ӯ мезана смисл надора гирифтам блокш кардам ҳамон одама дар ватсап дар куҷое буд гирифтам блок кардам ва гуфтам рӯзе чӣ мешава худат мефаҳмед. имрӯз шумо метавонед ки точка зрени ҳақ твира дар бораи садои шайтон бифаҳмед ки чӣ дора. яъне кадом одаме ки буд ки ай пуштиш гап мезад зиди шидан барои чӣ барое ки шинохтан шавад ба ғайр аз як одамаш ба ғайр аз яке аз устодош ки ай пуштиш биромадагӣ буд то ҳозира ҳастай. برادرمان امید باشد و اون یک برادری دیگرمان به نام شریفا گفتنش شریفا گفتنش چی با امروز زیدش نمیبره برای کی برای کی ای استاد شای یگون شگی ای آدم به анализи устодаш намегзара. дар ин бора гап занем гап дароз мешавад но гап дар сари намеравад. оз гап дар сари садои шайтон меравад. яъне ки садои шайтон ма дар ҳамон видео дар бораи гуфтем номша намегирем Майк Тайсон мегем ки шумо нагем ки тарафдори кисе. дар бораи Майк Тайсон ман гуфтам ки гарчанд ки касе ки душмани дорад чӣ дорад бояд ин кори несте ки шумо хирсанд шин. садои шайтон хирсанд мешавад. ну понятно барои чӣ барои ки шумо як бор нигоҳ кунед просто сурата нигоҳ кунед ки ҳамин одам сураташ чиест сираташ чие. сурате ки ҳозир шумо дидестем фақат чашм метова ҳамин одама угадат кунен ки хандидестай ё ин ки қавақ дохтагиай ё ин ки руш злоя злой метова намегӯй хандестай ана ки даҳанша бинин даҳанаш хандестай яъне ки дар рӯи одам дар як рӯ ду намуд чӣ дида мешава мимика дида мешава. ира чӣ меган ира меган хандаи шайтонӣ даҳан қати гап гуфтестай гапи хуб гапи мисол чӣ но чашм дига чизай чашм нишон метаҳад ҳамонро ки дар дурун чизай. одам вақти хандаву ғазабӣ бошад чашмаш намеханда. одам вақте ки гапи хуб гаву бадӣ фикр дар дуруш боша чашм ӯро нишон метаҳад. ҳатто дар бораи мегӯяд ки худо тра нишон дод ҳамин кора кард барои оне ки ту модарои одаморо дашном кардӣ мегӯя Майк Тайсон. ба фикри ақидаи худи ту худо кай тра нишон метаҳад дар вақте ки модари дига одаморо дашном мекунӣ. мехоҳӣ бигӯӣ ки модари кира дашном кардаӣ? марҳамат куш кун. манам қати ҳамиёю маам як сиёча сарвайрон одамам. чӣ гапе ки дар дили ту меоя ман траи ҷавози атфет метум. ту мегӯӣ ман хато кардам ғазабӣ будам. ғазаби одам ҳамин вақте мешава ки одам вақти ғазабӣ шид дашном кард баъди 1 минут пас ба худ меяд баъди 10 минут пас ба худ меяд бахшиш мепурсад. хорошо баъди 1 соат пас ба худ меяд бахшиш мепурсад. допустим баъди 24 соат пас ба худ меяд бахшиш мепурсад. но ту чӣ кор кардӣ? ту баъди ӯ кор чанд рӯз баъдаш отрицат кардӣ чандин та видео кардӣ ки ман нестам дар моҳи шарифи рамазон нашао бара ман нахо барои кор дар моҳи рамазон қасам хӯрам гуфтӣ ба аллоҳ қасам гуфтӣ ки ҳамин одам ман нестам. баъдан чӣ кор кардӣ? баъдан видео кардӣ ки бале ҳамин одам ҳамин кора мо кардем. астағфируллоҳ шо бара овозе ки вай вообще ба худо дига овозе ман қасам хӯрдам дар моҳи шарифи рамазон дуруд ман мегӯ овозе ман неста бародар. бале он видео мо ҳастем мо сухан кардаги ҳастем дар он видео ки гапҳои қабеҳ задагӣ ҳастем. бародар
من قسم خوردم در ماه شریف رمضان درون میگه آوازه من نیست برادر. بله اون ویدیو ما هستیم، ما سخن کردگی هستیم در اون ویدیو که گپ‌های قبیح زدگی هستیم. پس چی فهمیده میشود؟ تو چگونه آدمی؟ تو ای الله نمیترسی؟ ای که جای بندش میترسی؟ تو در نزد الله شرم نداری؟ تو چه خیلی میتونی که در نزد بندش شرم کنی؟ برای همین من میتونم بگم که تو دجالی. انا که بگم که تو چی با بخشش پرسیدی بعدی 700 تا ویدیو بعدی چندین روزا و هفته‌هاش قطع عقب کشیدی که من نیستم، بعدن چی با قول شدی؟ ویدیو کردم با یک آدم برادرم، ویدیو 10 مینوته یک آدم دیگه نصیحت کرده است و کانتکستی همون نصیحت همین را نشون میده که اگر آدم تماشا کنه ما گناهکاریم، او ما را نصیحت کرده است و در آخر صدای شیطان چی میگه؟ ما بعد همین کارا کردن آدمو در اومدن حقارت کردن، تو دستوده تیری پیری همو گناهکار شدن، ای خودی ای پشت ما شده گناهکار شدن، ما ای همه شما بخش میپرسیم که شما در همین کار گناهکار شدید. بخشش او را نمیگن که 10 مینوته ویدیو کنی. تو میدونی تو بلاگری که همه آدم تا آخر تماشا نمیکنن و میدونی که او گپی تر هر کس هم گوش نمیکنه، گپی تا حدودی هم اگر باشه و کنکریت بخش پرسن این میشد که 10 سکونده ویدیو میکردی میگفتی که ما مادر اسم شریف دشنام کردم، آدمی که کانالش اسلامیه میگفتی نه من کانالم اسلامیه، نه که من قدر جرأت کردم که مادر آدم دشنام دادم و من از آدم بخشش میپرسم. تمام سفسطه زیادی در کار نبود. نوتا همین کارم نمیکردی، هم سفسطه تا. پس چی بکردی؟ برای اونه که ما تا دلاوش کموندم. یعنی چی خیل؟ من گفتم بخشش پرس ویدیو رو دلیت میکنم. تو بخاطر الله نه. تو بخاطر وجدان تو عذاب داد بخشش پرسیدی نه. تو بخاطر بخشش پرسیدی که ما ویدیو رو دلیت کنم و تو بخیزی بگویی که ما پراف بدم ویدیوش رو دلیت کردم. خیلی طبعا آدمو نفهموگی میشه، ما هم خیلی به نفهموگیشی در طرف ما طرفی و خیلی ما در کردیم خطاگی مونا و او هم ویدیوش رو دلیت کرد. یا خیلی پاکزاد میکردی که تیپا ما خطا کردم و گشته ویدیو ما دلیت کردم. نه ما ویدیو رو دلیت نمیکنم. مرا دلم با مردم میسوزه. فهمیدی؟ ویدیو رو ما هیچ وقت دلیت نمیکنم. او ویدیو اگر دلیت نمیشید امروز با میگم که تو آدما رو میگفتی که آی طهارت ما رو خوردن جایزه. فهمیدی؟ میگوی فخرالدین نخدا نشون داد برای دشنام کردنش. ترا کی نشون میده برای دشنام کردن؟ کلیدی اسرار. تیپا که ما در کانال صدای شیطان ویدیو نکنم برای که مرا در جمع دونن ما کیم در روزا کنیم تیپا کانال نوای آدمو دیگه خیلی پرنیمت میکنن. نه او کلیدی اسرار ترا پرول شما میدونم. کامنتارش درو بین محکمه چی با محکمه برای که فسیورامو اگر ای کانال با ای کانال هم بکوچی ترا آدمو میشناسن کیده. برای هم تو مجبور میشه که کامنتار تا محکم کنی. کامنتار آدمو برای چی محکم میکنن؟ برای که دچیو حقارت ای که او را تحمل کردن نمیشه و تا ایزا میکشیده پیش دیگه آدم او را نشون میدی. تو برای هم مجبور میشه که محکمش کنی. بعد یکم ویدیویی که من تا کردم ترا ما روی اصلی تا نشون دادم. تو خیستی گفتی مردم اگر خواین ما بلاگر را بس کنم. همه دایدینی گفتن تا که دف کخته تو به ناموس کی هستی دف نکردیخته. من ترا گفتم حقی درباره اسلام در موضوع دینی گپ زدن تو نداری. تو گفتی که ما دیگه موضوع دینی نمیکنم، موضوع دنیوی میکنم. گشته با اومدی کردی. میدونی با چی خاطر؟ با خاطری که آدمی که سخن الله گپ میزنه، آدمی که درباره دین گپ میزنه، بهرمتی تنه، بهرمتی الله شده، بهرمتی سخنای الله شده، بهرمتی دین اسلام شده، او آدم وجد میکنن. تو امیره سوء استفاده میکنی. مقصد تو یگون خوبی در یگون آدم رسوندن، مقصد یگون چی نیست. مقصد فقط سوم کار کردن. مقصد اگر سوم کار کردن تا قنا باشه، ولی مقصد من هم سوم کار کردن. نوما ما ایره در یگون پچاقی نمیپیچونم. پچاقی نامش دیگه چیزو درونش دیگه چیز باشه. سوم کار کردن مقصد من و ما یگون کسا فریب نکردم. متکریت میگم. رازینسای باینی ما و تا همینه که تو میگوی ما به خاطر الله کار میکنم، ما به خاطر سوم کار کردن کار نمیکنم. انا اینقدر ای باینی رازینسای ما و تو. نو هر دومون به خاطر سوم کار میکنیم. به خاطر سوم نباشه در کانال رکلام نمون. به خاطر سوم نباشه монетизация تا بکش. واسه میگوی ایش کار جایز نیست، او کار جایز نیست. монетизация монетизировать کردن سخن الله جایزه. در سخن الله با یک آدم رسانیدن با عوضش سوم گرفتن جایزه. تو همین کارا میکنی. واسه بعدش ممکنه که تو بگوی جایزه. хорошо جایزم اگر تو بگوی با گفتی تو در монетизация تو میدونی که چی چیزا رو نشون میده. آدمو تماشا کردن
видеои исломӣ байни монетизатсия ту медонӣ ки чизо мебурояд. Магар уно ҷоизам барои ҳамин ту нагӯӣ ман фақат ба хотири Аллоҳ кор мекунам. Ту агар ба хотири Аллоҳ кор кунӣ, ту истина ба хотири Аллоҳ кор кунӣ, чӣ хеле ки таомити мевикурус қимору Аллоҳ мерасонад. Ту на монетизатсия мемонӣ, на реклама мефурӯшӣ дар видеоҳот. Барои чӣ? Барое ки тура агар истина Аллоҳ да бовар дошта бошӣ, ризқта мерасонад. Нигоҳ мекунад ки ту истина кор кардасти ба хотири Аллоҳ ва дар каналат сум нагирифтасти ба ивази сухани Аллоҳа ба халқ расондан сум нагирифтасти ӯ ризқ шуда ту мерасонад. Не, ту кор да бовар надорӣ. Ту бароям реклама мемонӣ. Барои ҳамин яъне ки ту дар ҷӯлӣ. Баъзе вақт агар як кор шава бихези бирай дар барномаи чақчақ гапу чап погиза апустит кунанда ва мехези мерай қатъи парвизи якат қабристон тоза мекунем ки дар назди халқ дига хеб тобем. Камтарак диди ки халқ дига хеб принимат мекунад, бо паймати халқ тоза шудисай, мехези мерай як эшони бечораро қадриша паст мекунӣ, мехези қатъи видео мекунӣ, хита сафед мекунӣ. Дар фони ӯ одам чӣ хеле ки ту дини ислома истифода мебарӣ, ба хотири дини ислом шуда тура ҳурмат кунанд, ту мехези мерай эшон қатъи видео мекунӣ, аз хотири ӯ эшон тура ҳурмат кунанд. Жалко ҳамие ки эшон намедонад ки ту кӣ. Чӣ хеле ту эшона истифода мебарӣ? Мехези мерай мегӯӣ ки оё ҳамин конкурс кардан ҷоизае? мо ҳам хай кардем, нофаҳмида буд, хатокимона ислоҳ кардем. Нофаҳмида буд, хатокита ислоҳ кардӣ? Не, ман тура гарантия метам ки 1,500,000 фоиза гарантия метам ки ту медонистӣ ки ба кадом кор рафтастӣ. вақте ки студия мебел конкурс кард, қатъи ту машварат мекард. Ту мегуфтиша гуфтагӣ будиша ки конкурс чӣ хеле, чӣ хел нестае ва барои оне ки дар назди халқ и қимор ҳисоб нашава, дар назди Аллоҳ не, дар назди халқ қимор ҳисоб нашава, дар оҷа ту навошник илова кардӣ. Навошникҳои студия мебела ту илова карда будӣ. Барои оне ки ту видеора реклама мекардӣ, дар назди халқ безеб натовӣ. гашти омадӣ конкурс худат кардӣ. Ту устодо дорӣ. Тура кажди гап та меган. Устоде ки инем хел адин на адин медоната. Зиди конкурс куно видео кардагӣ буд. Чӣ ба тура вақте ки плани конкурс кунӣ доштӣ, тура нагуфт ки накард. Агар ки ту худат надонӣ. барои он нагуфт ки накард, ту худат медонистӣ уже. Хорошо, вақте ки нақшаи конкурс кунӣ кашидӣ. Пас чӣ ба айбайн 1 соат 2 соат не ё ки я видео не, ту конкурста пашти ними конкурста гузарондӣ. ҳами қадар рӯз да ту нафаҳмидӣ ки гуноҳ. Тура ягон кас нагуфт ти қадар устодо дорӣ мерай гап мезанӣ. Тура ягон таям нагуфт ки гуноҳ. агар ки ман илм ҳам ки надошта бошам, иншоалло аз ягон қорибача ягон домлаҳое бо иншоалло совет мегирам. Ту и қадар зидди одамое ки қимора реклама мекунанд мисли мо вори гап мезадӣ. Ту чӣ разницаи конкурса ай қиморро конкурсе ки ту мекунӣ, ай дига конкурсо ай қимор ту разницаш типа нафаҳмидӣ. Ту медонистӣ, ту 100% медонистӣ. Вақте ки тура сумта гузаронданд дар картат маҳкам шид. Картаи мо маҳкам шидагӣ буд. Мо чӣ гуфтем халқа? Карта маҳкам шида нашида, всё равно суми ҳеҷ кас насӯхта. Вақте картаи ту маҳкам шид, чӣ кор кардӣ? Бо чӣ хеле ки дар пеши ман хита оправдат кардӣ, чӣ хеле ки бо дар ин ҷа бо эшона бечора да хита оправдат кардӣ, ӯ одама дар назди халқ беқадр кардасти. Бо записи як эшона монди ӯ бародар гуфт ки агар дар ҳама хел ҳолат ӯ одамо сумошона бахшанд, ин кори хуб мешавад дигар. Яъне ки ту завуалировать мекунӣ дар мозги одамо медарои ки бале ту намегӯӣ ки бародаро сумое ки дама гузаронден, ма конкурса адмирит кестам, биёен ма сумотона натам. И хеле намегӯӣ. Ту бо ислома истифода мебарӣ. Бо одаме ки аз дини ислом гап мезана, сухани ӯ қатъи ту халқа мехоҳӣ ки управлят кунӣ. Бо як эшона пеш оварда ки ӯ гуфт ки мешава ки ҳам одамо сумошона бахшанд. Ту дар чиво такаббурӣ, ту дар чиво пасте ки дар ҳолати конкурса кардӣ, медонистӣ ки гуноҳае. 100% яқин медонистӣ гуноҳае. диди ки одамо картата маҳкам карданд, диди ки дар пешто мушкилӣ омадастай, баъд хести гуфтӣ ки мо намефаҳмидем, баъд хай фаҳмидем, биё маънаш мекунем. Не, ба хотири нафаҳмидем. Ба хотире ки тура уҷа айдемо додамо буромадан картата маҳкам кардан чандин бор барои ҳамин. Ва бо ҳамиҷа тура пастита нишон метаҳад ки баъди маҳкам кардан бо мехостӣ ки суми халқа надӣ.